Ассалому алейкум бинандаҳои азизу арҷманд. Нашри махсуси барномаи иттилоотии ахборро мустақиман аз телевизиони Тоҷикистон манзуратон мегардонем. имрӯз таҳти раёсати раиси сарвазири ҷумҳурии Тоҷикистон раиси ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз панҷшавии бемории коронавирус COVID-19 Қоҳир Расулзода ҷаласаи навбатии ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирӣ аз панҷшавии бемории коронавирус COVID-19 баргузор гардид. дар ҷаласа таъкид гардид ки тибқи маълумоти вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон 29 апрели соли 2020 15 ҳодисаи тасдиқшудаи бемории сироятии коронавируси COVID-19 аз ҷумла дар вилояти Суғд 10 ҳодиса ва дар шаҳри Душанбе 5 ҳодиса аз намунаҳои биологии ҳодисаҳои гумонбар ба қайд гирифта шудааст. бо назардошти ин вазъ ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пурзур намудани тадбирҳо